21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико дар чорабинии канории корӣ зери унвони об моро муттаҳид месозад иштирок ва суханронӣ карданд. дар чорабинӣ ҳамчунин подшоҳи нидерланд, президенти маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид, президенти ироқ, президенти ботсвана, президенти либерия, президенти словения, сарвазири тувалу, сарвазири намибия, сарвазири малӣ, инчунин роҳбарони ҳайатҳои расмии кишварҳои аъзои созмони милали муттаҳид ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ иштирок намуданд. намояндаи дафтари созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Лотта Таҳтинен чорабиниро оғоз карда суханро ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҳамраиси конфронси оби созмони милали муттаҳид подшоҳи нидерланд муҳтарам Виллем Александр дод. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронии худ изҳор доштанд ки имрӯз масъалаи муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳалли масъалаҳои марбут ба об аҳамияти дучанд касб кардааст. Алоҳазрат Виллем Александр, шоҳи Ирон, хонумҳо ва ҷанобон, ҳозирини гиромӣ, ҳамаи шуморо ба чорабинии имрӯзаи мо зери унвони об моро муттаҳид месозад хайрамақдам мегӯям. имрӯз масъалаи муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳалли масъалаҳои марбут ба об аҳамияти дучанд касб кардааст. об ҳамчун манбаи асосии ҳаёт бо таъсири тағйирёбии иқлим, афзоиши босуръати аҳолӣ, васеъшавии шаҳрҳо ва дигар омилҳои ба он таъсиррасон зери фишори амиқ қарор дорад. барои тағйир додани ин тамоюл андешидани тадбирҳои таъхирнопазир дар ҳамаи сатҳҳо зарур мебошад. дар акси ҳол саломатии мову шумо, пойдории муҳити зист, дастрасӣ ба ғизои солим, манбаъҳои табиӣ ва дар ниҳояти кор расидан ба ҳадафҳои рушди устувор зери хатар боқӣ мемонад. маҳз ба ҳамин хотир кишвари мо таи 12 солаи охир масъалаҳои марбут ба об ва иқлимро бо маром пеш бурда дар рӯзномаи ҷаҳонии рушд нақши муассир бозида истодааст. дар ин давра бо ташаббуси тоҷикистон маҷмаъи умумии созмони милали муттаҳид доир ба ин мавзӯъ 9 қатнома қабул кард ки ҳадафи онҳо ба муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати ҳалли мушкилоти мавҷудаи вобаста ба об ва суръат бахшидан ба омилҳо дар ин ҷода нигаронида шудааст. ҳозирини муҳтарам, об дар воқеъ нерӯи созанда дорад. ҳамкории дастаҳои об таи 10 солаи охир боиси он гардид ки кишварҳои аз лиҳози ҷуғрофӣ, рушди иқтисодӣ ва фарҳангу забон гуногун ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои марбут ба об кӯшишҳои муштарак ба харҷ диҳанд. тоҷикистон ва подшоҳи нидерланд дар як муддати нисбатан кӯтоҳ барои пешбурди масъалаҳои вобаста ба обу иқлим корҳои зиёдеро анҷом доданд. иштироки фаъоли ду кишвар дар панели сатҳи баланд оид ба об, эътилофи обу иқлим, раванди оби душанбе дар баробари дигар платформаҳои ҷаҳонӣ гувоҳи ин гуфтаҳо мебошад. имрӯз мо мизбонии ҳамоиши бузурги таърихии конфронси созмони милали муттаҳид оид ба шарҳи фарогири миёнамуддати ҳадафҳои 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро ба ӯҳда дорем. мо ин шарикиро ҳамчун намунаи ҳамкорию ҳамдилӣ хусусан миёни кишварҳои мутараққӣ ва рӯ ба тараққӣ, болооб ва поёноб арзёбӣ мекунем. мехоҳам бо истифода аз фурсат ба Алоҳазрат Виллем Александр ва ҳукумати подшоҳи Нидерланд барои
ҳамкории судманд дар ин раванд изҳори миннатдорӣ намоям. ҳозирини гиромӣ, конфронс бо кори худ шурӯъ мекунад. интизориҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ин чоравинӣ зиёданд. албатта бо баргузор гардидани конфронси оби созмони милали муттаҳид мушкилоти мо дар ин самт якбора аз байн нахоҳад рафт. дар баробари ин эътимоди комил дорам ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар пешбурди мавзӯи ҷаҳонии об тавассути ҳамкорӣ ва дастгирии ҳамдигар бо истифода аз механизмҳои мавҷуда ҷиҳати ҳалли мушкилоти об дар ҳама кишварҳо талошҳои муштарак ба харҷ хоҳанд бурд. ҳамчунин бовар дорам ки бо ибрози иродаи қавии сиёсӣ, қабули ӯҳдадориҳо ва роҳандозии амалҳои муассир аз ҷониби ҳамаи мо, яъне кишварҳои узв ва низоми созмони милали муттаҳид, ниҳодҳои молиявӣ, созмонҳои байналмилалӣ ва ҳама тарафҳои манфиатдор барои татбиқи рӯзномаи амал дар соҳаи об метавонем ба ҳадафҳои аслии конфронс ноил гардем. дӯстони азиз, ман як мисол меорам аз худи воқеияти тоҷикистон, минтақаи осиёи марказӣ. тоҷикистон мушкили об надорад. баръакс, ҳамчун кишвари кӯҳистонӣ 93% кӯҳҳои бениҳоят баланд ташкил медиҳад. зиёда аз 14 000 пиряхҳо доштанд. дар замони 50 соли охир 1000 пиряк пурра об шуда аз байн рафт. тоҷикистон кишвари саноатӣ нест. мо аз лиҳози истеҳсоли энергияи сабз дар дунё ҷойи шашумро ишғол мекунем ва қариб ки гази карбон ба атмосфера надорем. лекин пиряхҳои 13 000 пиряке ки боқӣ мондаст, суръати обшавӣ хеле зиёд шуда истодааст. ина ман барои чӣ гуфта истодам ки дар ҳудуди тоҷикистон 60% оби осиёи марказӣ ташаккул меёбад. оқибат чӣ мешавад агар ҳамин сурат давом додан гирад? ана ҳамин ҳолатро ба инобат гирифта мо бо ташаббуси нав баромад кардем ва аз ҳамаи шумо, аз кишварҳои шумо мо миннатдории худро баён мекунем барои он ки ташаббуси нави тоҷикистонро доир ба ҳимояи ҳифзи пиряхҳо ва эълон кардани соли 25 соли ҳифзи пиряхҳо дастгирӣ кардем. миннатдории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро баён мекунам. итминони комил дорам ки ҳамаи мо бо истифода аз ин фурсат бо такя ба нерӯи муттаҳидкунандаи об барои дастёбӣ ба натиҷаҳои муассири ин ҳамоиши таърихӣ саҳми муносиби худро мегузорем. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.